бародари азиз, ба хотири ан ҳами бародараку, ан ҳами додараку чӣ қадаре метавонем ба хотири худо мегӯм, боз ба хотири ан ҳамино, фақат ба хотири аллоҳу ба хотири ҳамино чӣ қадаре ҳаст видеоро паҳн кунед, лайк кунед, шумо сабаб мешавед ки ҳами додараку ба ватан бармегарданд. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. برای غریب و مسافر به ما یافتم کنید و با وطن برگردیم و کمک شما را فراموش کنید. салому алайкум бародарои азиз, салому алайкум ба кулли мардуми мусулмон. аввал хоҳиш аз ҳамаи бародарои ғариб ки дидестем ки дар инҷа мақсад як бародар, як модар ба 4 фарзанди худ дидестем, бародаро бо худшон гап мезананд. рости дина як бародар занг зад, ҳамин бародаро аз сини Грозни ҳамхел аз сини Грозни Москва меоянд, дар южни воротаи вокзали южни воротро хитом меоянд, автобусои вокзалда ҳамунҷа мақсад на дигар сум доранд, на дигар ягон чиз бигем дар кӯча мемонанд. ҳамҷа як бародар моро мешинохт, занг задак ба хости алло ба дастгири баъзе бародарҳо, мақсад дастгири ба хайр ин ҳамҷа оварда ҷойшон кардем. бародарои азиз, барои ҳаминора мақсад давернас дар кораи бад барои инро билетчон қариб таи 80,000 меша, 70,000 меша. бо асоса рафта барои ёро возрешение гудак се гудак возрешение гизан дар кор. ба ҳамун хотир ба хотири аллоҳ аввал чӣ меша бародаро, мову шумо сабаб мешем чӣ қадаре метавонем ба хотири худо паҳн кунем видеоро. сабаби асосии видео паҳн шудан лайке, бижиқен лайка чӣ қадаре метавонем лайк монем ки видео паҳн шава. ҳозир ако бо худшон мефаҳмонанд мақсад дар чӣ воқеа чӣ шид чӣ хешид. бо як чигаш безеби дар як чигаи бародарои азиз ки абдулазизи майда карбиден камтарак бемор аст бародаро. Кажон бо худ камтарак бифаҳмоншон масъалаи худодаро хати як салом алейкум. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои мусулмон, аввал салом худро мекунам ба ҳамаи шумо. ин ҳамин бачаи мо ка 7 сола мешава, нам 6 шами хела хоб карда наметавонад. вақте ки хобро монду хеста наметавонад. ин муайба яка ҳам касали устувона, ҳам касали пуста яка. ма лечение овардам Грозни, 4 сол гаштам яка лечение кардан натонистам. мақсад ки омадам Москвада бо кӯмакам бародаро овардан ҷомон кардам. ҳазор раҳмат ака баро дастгиритон. ай ҳаматон миннатдорем. Абдулазиз чӣ гуфтани? Акоша чӣ мегӯй? Абдулазиз акоша чӣ мегӯй? акоша гӯ ёрдам кунем мода ба хотири аллоҳ моро ёрдам кунем бигӯ. Ора ёрдам кунед. молодец, машалло. Тиз хеле зури мешава кӯя салом кунем. зури зур. бародарои азиз, боз мегӯм ба хотири худо чӣ қадаре ки метавонем паҳн кунем. ман ҳамин болода картаи Сбербанк номерои телефони акам ҳастай. бародар ҳозир дар тарафи Домодедов бигем, мисли горо Домодедов там мақсад овардаги ҷошон кардагиянд. ба ҳамин хотир рӯзи душанбе ҳаракат мекунем ки бегаҳ билет чом бигирем, мақсад биравам рӯзи душанбе пасоса кор мекунам, билет чом бигирем то бегаҳ ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем ки равоншон кунем ватан бирав. ба ҳамин хотир ба хотири аллоҳ бародаро боз ҳам мегӯм ина модара дидестем ки бо фарзанди майдаҳак шай ина 4 таҳай бо ини додараки мо Абдулазиза мақсад чӯкадан дар ко лечение кардан. ба ҳамин хотир ба хотири аллоҳ бародаро 1 рублай 2 рублай 3 чанд қадаре ки метавонем ба хотири худо ёрдам кунем бародарои азиз, то бародарро ба ватан роиш кунем. мақсад хеле омада бародар дигар зурш намерасад. хитон медонем ки ғарибӣ дар квартира мети ина кӯдаку 4 кӯдак да мехӯрона мепӯшона ё ки мақсад Абдулазиз мақсад лечение мекунам. ба ҳамин хотири аллоҳ бародарои азиз, видеоро аввал шумо сабаб мешавед лайк монед ки чӣ қадar лайк монед ҳамон қадar видеои мо паҳн мешава, ҳамон қадar бародарои хайрхоҳ видеои моро мебинанд. ини модар, ини бародар, ини додарако, ини хоҳарака мақсад дастгири модарҷон раҳмат бародара акаҷоно ҳаморо дастгирӣ мекунем. дар кӯча мондем, акаҳои ордика ёрӣ кардам. ҳазор раҳмат моро ёрӣ мекунем. акаҷон хел акиҷои ватан мешавад. ма сини кӯлоб. кӯлоб акиҷои кӯлоб ака ма акаҷон сини кӯ тарафи восе. восе ина мардами восе агар бо кадоме ки бошем ба хотири худо ҳама каса якҷоя мешин. не только восе, тамоми мардуми Тоҷикистон ҳама каса якҷоя шида ҳамин акара дастгир ба хотири аллоҳ бародаро. мо ҳамҷа ба хотири аллоҳ омадем, шумо ба хотири аллоҳ чӣ мекунем бародаро? чӣ қадаре ҳаст хос ба хотири аллоҳ дастгиритона бикунем. аллоҳ ҳар як хайре мекунад, худованд хайротона қабул бигардона, дар номаи амалтон нависта кунад. куҷа гӯштанишон
از او رحمت کلام آنجا. خداوند خیری کرده که الله با دفتر اعمالش نوشته گردونه. خداوند دعا میکنه که دویم در سفر باشین، سفر کنه خود به خطر بگردونه. کی چی گفتن یکوشه بو اکو یاردام کنیم برو بو وطن بریم خانه بریم بو این سینه کاملا نگاه کن کاملا کن اکو یاردام کنیم اکو یوردان کنه گل. گفت. اکو یوردان کنه. بگو اکو یاردام کنیم ای مهدی خیلی ورزای گذشت نمیتونه اگه نمیده کسی نمی‌بود اختراع چی اختراع کردن نمیده اینا مقصد قریب 2 ساله میشه این ایش مقصد 5 ساله وریافت کنیم اوکی 3 ساله اوناش 7 ساله اونا دیگه 10 ساله بینه که با کودکای مایده و هم خاطر برادر عزیز مقصد امروز ما همه چی میگم مومن برادر مومنه و هم خاطر دبر برادر دبر مادر دبر یک نگاه باید ما راست بشیم همه کسا هیچ کی نمیره ما برادر 100 روبل 10 روبل 5 روبل همه کسا یا جا بشیم ان شاء الله کاری برادرم بود نشه ان شاء الله ثوابی قیامت هم میگیریم الله از همتون راضی باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.